Салому алейкум, дӯстони азиз. Барои шумо боз як хонаи шикарниро нишон медиҳем. Тамошо кунед, хонаи фурӯшӣ. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод. Дӯстони азиз, ҳозир як бор дига барои шумо манзилро бо мефаҳмонем. Хонаро тамошо кунед. Хона 5 сотиқай, хона ғишти лоиқ қатӣ бардоштагӣ, ҳама шароитош қатӣ 100%. Дар хона чизе ҳаст, ҳамон қатӣ фурӯхта мешавад. Акнун бошад, ҳозир як бор дига манзил мефаҳмонем. Масъалаи об бошад, ипара ина ари гузаштагӣ, оби хӯрданак тозай. Ай ҳамиҷа то райони центра Калхозобода 1 километр аст. Хуллас, повороти айни дуромадем, баъди 50 метр пас раҳча қати ҳамхел медуроем. Дӯстони азиз, ҳамин хонамон истодааст. Акнун хонаро барои шумо нишон медиҳем. Дӯстони азиз, тамошо кунед. Ҳавли общий 5 сотиқ аст, гирдош маҳкам кардагия. Масъалаи мошин дуроварданак бошад, метавонед ира кушодтар мекунед, бемалол мошин дуроварда кардан мегиред. Хуллас, чӣ хел маъқула, бемалол тайёр кардан мегиред. Дар ин ҷо як меҳмонхонаи калоном аст. Ҳозир як гирдои хонаро як бор дигар нишон медиҳем. Тамошо кунед, дӯстони азиз. И пара ина барои чойлобо турбоша мондагия. Иси хонаи ҳамсоя ҳуй карда мондагия, барои ҳамсоя рафту омад дар кор набошад, маҳкам карда мемонед. Гирдои хона ҳама сембло қати маҳкам кардаги, ҳавли стяжка. Ина пеши хонаро тамошо кунед, дӯстони азиз. Тайёра барои чойлоб. Ина болош крыша мансардный, қоидавӣ. Хуллас, дар ин ҷо медороем ҳозир хона. И парадам як навес дорад. Иҷа бошад қафои хона, дӯстони азиз. Парада якта ҳоҷатхона, подвалам дорад, башня барои обам ҳаст. Акнун бошад, ҳозир, дӯстони азиз, хонара нишон медиҳем, ҳама чизу чораш қатъӣ, яъне ки медуроен, зиндагӣ кардан мегиред. Мақсад, дарош мустаҳкам мондагия. Бисмилла раҳмони раҳим гуфта медорем. Ина зала тамошо кунед, дӯстони азиз. Ҳама чизу чораш қатъӣ. Марҳамат, тамошо кунед. Ин коридормон, хуллас, размераш 6,5 ба 5 мешавад, дӯстони азиз. Полш бошад, тёплый пол кардагие, ламината, дӯстони азиз. Хоб, дар ин ҷа якта хона, инҷа кухня, душевой, санузел, инҷа якта хонаи дига, уҷа спальня мешавад. Хуллас, ай ҳаминҷа сар мекунем. Ина, дӯстони азиз, шароита бинед, тамошо кунед. И пара пол кардагиай. Хонамон, дӯстони азиз, размери ин 3,5 ба 5 мешавад. Тамошо кунед, дӯстони азиз. Ва дуюм хона медуроем. Иам размераш 3,5 ба 5, ҳама шароитош қатъи. Ҳамин дар хона чизе аст, ҳамааш местад, дӯстони азиз. Диванай, пардай, креслай, ҳамааш местад. Размераш 3,5 ба 5 мешавад, дӯстони азиз. Парада ина бо шифонерошам аст, болош евроремонт, таш пол кардагия, дӯстони азиз. Анакнун иҷа медуроем. И пара уже ина, хоб, душевой, санузел. Дароша бинед, дӯстони азиз, дарои хайтек, мощный, коричневый, ореховый цвет. Ина, дӯстони азиз, тамошо кунед. Ҳама чиз чораш қати, стиральный машина мекин, термикс, ҳамаш аст. Автоматора гидор мекунем, насос кор мекунад, бемалол об гарм, хунук аст. Баъд дар боша кушта мемонем, бемалол, худо хоҳад, истифода бурдан мегирем. Шароити хонана иҷора дидем. Хоб, акнун бошад, кухня медорем, дӯстони азиз. Ин пара бошад, дӯстони азиз, кухня, ҳама чизи чораш қатӣ. Дар ҳамин ҷа чизе аст, ҳамаш аст. Иҷа ҳам якта форточка карда мондагӣ. Авсу даромадгоҳ якта меҳмонхона буд, барои авқот кашонидан осонтар мешавад. Ина, дӯстони азиз. Хоб, размери кухнимона нагуфтем, дӯстони азиз. Размери кухнимон 3 ба 3 мебошад. Ва исм мезгарем, дар ин ҷо якта дига хонамон ҳаст. Хонаи зимистонамон, дӯстони азиз, ипарангиш размераш 3,5 ба 4 мешавад. Ипара барои печкаам тута ҷо мондагӣ, на всякий случай зимистонда ҳаминҷа истиқомат карда мегирем. Таш пол кардагия, хона ғишти лои қатӣ бардоштагия, ғишти лои калон аст, ҳамаш болош гипсокартон қатӣ, хушрӯ ремонт кардагия. Анакун бошад, ҳозир як меҳмонхонаи калономон мерем, упарадам вайшам барои шумо нишон медиҳем. Пардоша бинед, ҳамаш евромонтаж, дӯстони азиз. Медуроед, истиқомат кардан мегиред. Аи хонамон буромадем, дӯстони азиз, як бор дига ҳавлиро ҳамин хел нишон медиҳем. Тамошо кунед, гирдои ҳавли ҳамаш стяжка кардагиай, 5 сотиқ, дӯстони азиз, пара мондагиай. Акнун бошад, як меҳмонхонаи калонмон ҳаст, ушам барои шумо нишон медиҳем. Кондиционерош ҳаст, ҳама хонаода ҳаст, бемалол зиндагӣ карда мегиред. Ина, дӯстони азиз, як бор дига дарошам нишон медиҳем. Тамошо кунед, хонаи нав сохтагия, дӯстони азиз. Ина форточка ай кухня буромадаги айса. Ина тамошо кунед, размер ин хонамон Хоб, 5 ба 3,5 мешавад. Тамошо кунед, ҳама шароитош 100% таш пол кардагия. Бемалол, худо хоҳад, зиндагӣ кардан мегиред. Ина шароита бинед, дӯстони азиз, кондиционер, телевизор қӯйдави. Дӯстони азиз, ай меҳмонхона буромадем, ҳозир қафодам якта подвал аста, ушам барои шумо нишон метем. Рафтем. Хуллас, ина ҳавлиро тамошо кунед, як бор дига ҳам хел нишон дода мерем. Дӯстони азиз, ина хонаро тамошо кунед. Хуллас, даромадгоҳ, худо хоҳад, ай ҳамиси мешавад. Бемалол кушода зиндагӣ кардан мегиред. Хоб, дӯстони азиз, дар инҷоам якта подвал ҳаста. Метавонед ай даруни хона медуроед, метавонед айсам якта форточка дорад. Мақсад, подвалам калон, ягон банка манка иншоалло бемалол монда мегиред. Исо бошад, ҳоҷатхона аст, барои об башня карда мондагия. Исида, худо хоҳад, як душқати ҳоҷатхона мешавад, мужской, женской. Бемалол, худо хоҳад, дуромада зиндагӣ карда мегиред. Хуллас, нархаш, дӯстони азиз, аз ҳамада беҳтарин нархаш, ҳама интизор аст. Нархаш 750 ҳазор сомон, иншоалло бо муомила мешавад. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Ай ҳамин ҷа, ай хона то район центр Калхозобод 1 километр, дӯстони азиз. Ҳамун повороти айни дуромадем, баъди 50 метр поворот аст, ҳамин хел омада дуромада мегирем хонара. Дӯстони азиз, бемалол занг зада муроҷиат кунед. 750 ҳазор сомон, иншоалло бо муомила дорад. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. 5 сотик, дӯстони азиз, ҳама шароитош қатъи. Дар хона чизе ҳаст, ҳама чизчораш меистад.